500 рубл ҳама намудушда арзонтон мекунам. Пересечение граница ба самолёт ба шуморо тавсия метам 24 соат ай ҳама шаҳрҳои Россия граница ба мошина доранд. Ай Москва, Питер ва Казан. Неки самолёт хариб бубинед вақтон кам сарф мешавад. Билетҳои самолёт бо доранд, авиалиния, поезд доранд, автобус ба тамоми ҷаҳон мақсад. Метавонед ки билетхар бошед, черегаи бардорӣ мо бихаред. Ғайри проверка любой намуди документа мекунанд, депорт, запрет, регистрация, патент, умуман ҳамаш. Ҳама документҳои оригинал бо тайёртон мекунанд, снилс, инн регистрация, бо ғайри грин карта пур мекунанд. ҳамаи ҳамин да як компания парвоз авиа. Шумо метавонед ки айнои мага бзанед 500 рубл ҳама намудушда арзонтон мекунам. Ҳама намудушда чи билет боша, чи пересечение граница боша, чи пересечение граница ба самолёт боша, чи документ проверка кунӣ боша, скидкаи номерали ҳастад. Обод бошед бардорӣ ма бо парвоз бошед.